Кормандони милитсияи ноҳияи 5 як нафар занро барои дуздии 40,000 сомонӣ дастгир намуданд. ҳамкорамон Офоқи Қодириён вобаста ба чапдастии ин зан гузориш омода кардааст. зан модар ҳамеша чун рамзи покӣ ва мушфиқу меҳрубон шинохта шуда чароғи хонадон ба шумор меравад ва раҳнамову ҳидоятгар аст. мутаассифона баъзе аз занону духтарон қадру эҳтироми худро назди ҷомеа паст карда даст ба кирдорҳои ҷиноятӣ мезананд ки зиёд нигаронкунанда аст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 зимни пешбурди корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар асоси аризаи сокини ноҳияи мазкур Мирзоев оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани маблағҳои пулияш ба миқдори 40,000 сомонӣ як нафар зан сокини ноҳияи мазкурро ҳамчун гумонбари ин ҷиноят муайян ва дастгир намуданд. муайян карда шуд ки маблағҳои пулӣ на аз ҷониби шахсони бегона балки келини ин хонадон аз хонаи падаршавҳараш тасарруф шуданд. ноилаи Тағои Мурод соли таваллудаш 1998 сокини ҷамоати деҳоти озодагон модари 2 фарзанди ноболиғ аз фурсати ба худ муносиб аз набудани хусуру хуштоманаш истифода намуда вориди манзили истиқомати онҳо мегардад ва аз дохили сандуқи чӯбин дар 3 маврид маблағҳои пулии пасандози оиларо тасарруф менамояд. ном бурда маблағҳои тасарруф намудаашро ба манфиати шахсияш сарф намуда бо ин кирдори қасдонаи худ ба ҷабр дида зарари ҷиддӣ расонидааст. аз хонаи хусуру хуштоманам сумҳое ки барои рӯзгор истифода мебурдам гирифтам. айни ҳол бо шавҳарам ва хусуру хуштоманам зиндагӣ надорам. аз кори кардам пушаймон ҳастам. дар шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 парвандаи ҷиноятӣ нисбати ноилаи Тағои Мурод бо моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад.